ай, поям дард дорад. Ту чӣ кор карда истодаӣ? Қариб поямро мекандӣ. Чунин доду войро мо дар футбол бисёр мешунавем, аммо баъди бархурди футболбозон неву, балки баъди симулятсияи беақлона. Ҳатто дар вуҷуди хурдтарин футболбоз актёри бузург зиндагӣ мекунад ва имрӯз бошад мо ба шумо ҳунарнамоии номзадонро ба ҷоизаи беҳтарин симулянтҳои соли 2019 намоиш хоҳем дод. Лайкмон агар ба ту низ симулянтҳо маъқул набошанд ва дар комментария номи футболбозеро навис, ки бисёр симулятсия мекунад. пеш аз сар кардан мехоҳам ба шумо компанияи 1x-ро тавсия диҳам. Агар дар вақти регистратсия кардан дар ҷои промокод TAJFUT нависед, ба шумо 6500 рубл бонус медиҳанд. Барои бонусро гирифтан ҳатман прорегистратсияро гузаред ва дар ҳисобатон пул партоед. Баъд ин бонус бо тарзи автоматӣ дар ҳисобатон мегузарад. ссылкаи БОЗЗИ дар комментарияи ин видео. ҷоми миллатҳои Африка он қадар мусобиқаи бунуфус ва машҳур нест, аммо бозии Алҷазоир ва Кодиоварро дар даври якчорниҳоӣ қариб ҳама тамошо карданд. Бозигари алҷазоирӣ Рами Бенсибайнӣ дар вақти рақобат бо Вилфрид Заҳа дасти рақибро гирифта ба рӯи худ зад. Баъдан ба замин афтид, аз дард гӯё қариб гирья мекард. Дувар ба ин лаҳза хуб эътибор дод ва қарори адолатона баровард. футболбозони алҷазоирӣ дар ин бозӣ дар силсилаи пеналти ғолиб шуданд ва сипас Нигерия ва Сенегалро ҳам шикаст дода чемпиони ин мусобиқа шуданд. шояд ин чиз шуморо ҳайрон кунад, аммо дар рӯйхати симулянтҳои имрӯза ҳатто Златан Ибрагимович дохил шуд. пеш аз ин Ибра қариб ки симулятсия намекард, вале ин мавсим Златан хост ба рӯйхати мо афтад. Барои ҳунарнамои актёри худ дар бозӣ бо Коламбус Крю, Ибрагимович ҳатто аз тарафи Лигаи Америка ҷарима карда шуд. Златан дар ҷаримагоҳи ҳариф афтид, гӯё ӯро дарвозабон зада бошад, аммо довар ин ҳодисаро хуб дид ва пеналти таъин накард. Аммо пас аз ин лаҳза ҳама ҳунари актёрии Златанро дидам ва шояд мо ӯро дар оянда дар Милан неву дар Голливуд бубинем. агар варзиши симулятсияи синхронӣ вуҷуд медошт, пас бозингарони Барса дар он албатта ғолиб мешуданд. Бускетс ва Силсон дар оқибати якашниҳои ҷоми Испания Леванте аз Барселона боқувваттар буд ва бо ҳисоби 2-1 ғолиб шуд. Аммо пешсафии рақибон ба футболбозони каталонӣ маъқул нашуд ва онҳо аз усулҳои ҳаром истифода карданд. ҳангоми зарбаи кунҷӣ назди дарвозаи Барселона Бускетс ва Силсон бо ҳимоятгари Леванте Родригес барои мавқеъ рақобат мекарданд. дар аввал дарвозабони Барса пои Родригесро кард ва баъд ҳаракати дастои ҳариф футболбозони дастаи каталонӣ баробар ба замин афтиданд. Довар дар ин лаҳза боз ҳам дуруст қарор баровард ва ба футболбозони Барселона бовар накард. барои ин ки шумо моро маҳз мухлиси Роналдо нашуморед, Криштиану низ ба ин рӯйхат дохил шуд ва агар дар лаҳзаҳои қаблӣ доварон ба симулятсия бовар накарда бошанд, пас дар ҳоли Роналдо бошад ҳатто вар симулятсияро дида натавонист. дар дақиқаҳои охири бозии Ювентус Ҷеноа туриниҳо тавонистанд ғалаба кунанд. аз пеналти Криро гол зад ва маъз ӯ ин пеналтиро кор кард. аммо биёед росташро гӯем, ин пеналти аз рӯи адолат набуд. ҳимоятгари Ҷеноа ба пои Роналдо назад, аммо Роналдо чунон зебо афтид, ки доварон ҳатто симулятсияро мушоҳида накарданд. Криштиану ягона футболбози Ювентус нест, ки хело зебо симулятсия кунад. ростӣ дар муқоиса бо симулятсияи Роналдо довар ба афтидани Дибала бовар накард ва пеналти таъин нашуд. ин лаҳза дар оғози рақобати Лече Ювентус рух дод, аммо ба кӯшиши хуби Дибала нигоҳ накарда, довар ҳама чизро хуб мушоҳида кард ва дар он бозӣ Ювентус натавонист ғалаба кунад. аммо акнун биёед ба ватани аслии симуляторони футбол таваҷҷӯҳ кунем, ба Бразилия. ростӣ дар ин видео мо дар бораи Неймар гап намезанем, ӯро аллакай ҳама мешиносад. рақобати Резенди ва Фламенго бо ҳисоби 1-1 тамом шуд ва ягон лаҳзаи хотирмон надошт ба ғайр аз симулятсияи хандаоварии футболбози Фламенго Габриел Барбоза. дар дақиқаи 78-уми рақобат Габриел пас аз расиши тӯб чанд сония рост истода буд ва дид ки ба тӯб расида наметавонад, ба хулоса омад ки ба замин афтад, гӯё аз қоидавайронкунии ҳариф бошад. аммо дар видео дидан мумкин аст, ки футболбози ҳариф аз ӯ хело дур буд. агар шумо фикр карда бошед, ки дар чемпионати Бразилия танҳо як симулятсияи хотирмон шуда бошад, пас шумо хато мекунед. дар охири октябр дар интернет видеои симулятсияи футболбози Ботафого Леонардо Валенсия пайдо шуд. дар рақобати зидди Сан-Масио футболбоз ба замин афтид ва то дид ки тӯб дар наздикаш аст, Валенсия гӯё ҳеҷ чиз нашуда бошад, аз ҷои хест ва ҳамлаи дастаи худро сар кард. бо чунин симулятсия дарвозабони японӣ Дайсуки Юсимитсу машҳур шуд. дар охири қисми аввали бозӣ дарвозабон ба замин афтид ва аз дарди зиёд сарашро қапид. дувар барои ба танаффус рафтан ҳушак кашид ва дар ин лаҳза Дайсуки аз ҷои хест ва бо ханда ба танаффус рафт.
Пепе Португалӣ яке аз хатарноктарин ва ғазабноктарин футболбоз ба ҳисоб меравад. Шояд шумо тасаввур кардан натавонед, аммо Пепе чунон хатарнок аст ки метавонад бо як додзании худ ҳарифро аз пой афтонад. Дар қисми дуюми рақобати Порту Рома Джеко ва Пепе бо ҳам ҷанг карданд ва вақте ки Пепе ба Джеко дод зад, ӯ ба замин афтида сари худро қапид. Чӣ фикр доред? Ин симулятсия буд ё дар ҳақиқат Пепе чунон хатарнок аст? На танҳо футболбозон симулятсия мекунанд. Ин чизро ба мо духтури дастаи Лвов нишон дод. Дар рақобати Лвов Заря мизбонон бо 10 нафара бозӣ мекарданд ва бинобар ин дар қисми дуюм фақат вақтро кашон медоданд. Дар дақиқаи 90 барои кӯмак кардан ба даста ки ҳисобро нигоҳ дорад, ҳатто духтурон ёрӣ доданд. Дар яке аз лаҳзаҳо футболбози дастаи Заря Качергин хост ба футболбози Лвов барои тезтар ба по хестан ёрӣ диҳад ва ба назди духтурон давида омад. Духтур бошад аз тарафи футбол каме расишро ҳис карда, ба мисли оне ки ӯро паронда бошам ба замин афтид. Бале, ҳатто Неймар ба ин симулятсия ҳавасаш меравад. Бародари ҷун, ту мисли қаҳрамонони ин видео набош, ҳамавақт хуб бозӣ кун ва дар канали Фут бародарон обуна шав, ки аз видео ояндаи мо бехабар намонӣ. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай, то боздид.